приложение 1xbet ба ссилкаи датаи ҳамин видео буда танҳо скачат кардан мумкин е. баъди приложениеро скачат ва установид кардан ба приложение ворид мешавем ва регистратсия мекунем. бистра регистратсияро интихоб мекунем, рақами телефонтонро менависен, валютатонро интихоб мекунем, сомонӣ, доллар, рубл ва баъди регистратсия шотонро пур мекунем. Компания, ки ма ба шумо тавсия метам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавӣ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд, мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет. Албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биан айхонатон ва ё ин ки аз станцияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. ҳамада салом дӯстон, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор доред дар канали SM Шарипов. Чӣ хеле ки бародаро ма дар видеои пешина дар бораи Волгаи тюнинговани кардагӣ будам видео ва дар онҷо ма шумо ваъда кардам ки як мошини дигарам шумо да нишон метам 07. Ин мошинаи бародароз ма дар бораш гап мезанам, подробно дар бораш шумо да информация метиҳам. Агар касе ки хеле тюнинговани мошин дора, яъне ки мошинои ки хеле фасон кардагӣ, нами номеро да муроҷиат мекунем, мошини шумо дар интернет меқалад. Фурӯхтанӣ бошем, бо ябура бо рекламатон мешава, бо мошина мисол тесарак ба фурӯш боварда метавонед. Фурӯхтанӣ ҳам набошем, просто ки завод дошта бошем ки мошинтон дар интернет боша. Марҳамат бародаро муроҷиат мекунем, мо мерем мошини шуморо навор мегирем, монтаж мекунем, мепартоем. Бораи мошини пешина, яъне дар бораи Волга гап занам, ҳамҷа бисёр бародаро ама гуфта будам ки нархи расход кардагиша ма дар охири видео мегум. Ма фаромӯш кардам ки дар хиди видео бигум, не ки ма дар охири видео нависондагӣ будам. Ҳамҷа нависондагие ки 100 000 сомон дар ҳамон мошин расход шудагия беғарзаи суми усто. Барои чи беғарзаи суми усто? Барои ки соҳиби ҳамин мошино худшон мастерское доранд, ӯ худшон сабират кардагиянд, яъне ки фақат материалао харидагиянд, запчаста харидагиянд, мошина худшон сабират кардагиянд. Ҳамин сабаб суми усто дар оҷа ҳисоб кардагӣ нест. Ишам ҳам хеле бародаро, соҳиби ҳамин мошин усто худша мақсад, ушам ҳам хеле. Бародаро бисёр савол дар ӯ мошин шид ки мошино дар куҷоя, мошино дар Данғара қарор дорад, мошино дар Данғара соз кардагиянд, ҳам хеле кардагияншон. Одамое ки ҳамин мошиноро соз кардагиянд худшон айпӯшинганд, Данғара дар мақсад ҳам хеле ҷо доранд. Ягон хоҳишманд боша мақсад дар хеле мошин карданӣ бошед, метавонем биен Данғара муроҷиат кунед, мошинотон ҳам хеле крутое карда метавонанд. Пурсиден мошина кия, мошина ки кардагия, одаме ки мошина кардагиянд, акаудодаран Суҳайл Шараф, карочи айпӯшинганд. Муроҷиат мекунед, мастерское доранд. Нашоти фурӯхтани мошино, як мошина хай мумкин шумо дидагӣ бошен, чанд қапеш барои ки уже чанд сол шуда кардагияни мошина. Волга хай нав кардагия. Волгара вообще дар бораи фурӯхтанаш гап намерава, ҳар ча худшон ай мекунанд. Ишам нах кардагиянд мошиноро, оне ки фурӯхтанӣ нестанд худшон мошиноро. Мошино чиста барои худшон. Намедонам хай агар ягон нархи мошинишон кунанд нафурӯшанд, агар намедонам не ки тозира мошина нах кардагиянд. Ин эра Мерседес қатъиалиш гуфтанд, бо болои чанд қадар суми дигар гуфтанд, надоданд. Ҳозираш так што фурӯшӣ нест. Дар бораи фурӯш гап намезанем. Салон побиза Opel ай, хеле ки шумо дидем, салон полностью сплошной Opel кардагия. Ин мошино ами хеле бугум ки мисол тока внешний тюнинг надора, яъне ки намуди берунаша базеб кардагӣ нестанд. Мошина мегиранд, каркаси ҳам мошин меса тамом, мошина полностью иваз мекунанд.
то моторша, то меличаиш чизоша алиш мекунанд. Дурун, салон, мотор, фар ягон чизи мошини худаш намемонад беғарз аз каркасаш. Аму коробкаи мошина мемонад, тамом дига погизе алиш кардагия ё ама. Мотора мебинем, мотор Opel Zafira. Ama elektropakete. What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Start stop. Kondisioner خیلی یخ میگیره. خودی ماشین پش تیونینگ 3000 سومون خریدگیان 40000 سومون расход кардагиан ки мошин ба ҳамин дараҷа расидагиае. Моторуш мотори Zafira 2 куба 16 клапана, ведушиш передни, гидравлика, кондиционер, электропакет, ходовой пешиш Opel, ақибиш Camry 1, ягон 407 надорад. Инам хеле маълумот, инам хеле мошин буд бародарон. То видеоҳои оянда. Хайр, дар паноҳи Худо бошед.